assalomu alaykum barodaroy aziz, xush omadین ба канали мо ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. бародарои ғариб ва гуфтаним ва ҳамат хоҳиш мекунам бародарои азиз ки дар канали мо обуна шавед, яъне подписатсия кунед, лайка ҳатман биҷиқед. имрӯза курси мо бародарои азиз, имрӯз 23 марта соат 1:06 ба вақти Москва ва курси мо бошад курси имрӯзаи мо бародаро 1000 рубл 26 сомона 37 дирам ва туркӣ бошад 144 лира, евро 8 евро 83 копейкаш ва доллар бошад 9 доллару 71 сент. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. бародарои азиз, ҳатман лайка биҷиқед. боқӣ сарбаланду обод бошед.